дуруду салом дӯстони азиз, аз тарафи чапи шумо навори майдааке ки рафтистед паталогш беабр мо амра якчанд рӯз пеш партофтем ӯ қапросмотре надора неки беҳад бисёри бад пурсидем ки паталогш абрдор бия чӣ хел мешавад. Инеҷада абрдор шай на нигоҳ кунед, имина копия ана мухонаври абрдор шаи беҳад фасон омадагия. Видеои шорт шани мебуроя иншааллоҳ хаиша бубинен. Видеои шорт шани мепартоем ушани тамошо кунем. Абр хостем инаи абракиша мо дута панҷхонага партофтем навор паталокҳои калидоршон абрдор буданд. Аммо беҳад бисёр пурсидесен. ҳар он чизи худи шумо мехоҳем мо ҳамро пешниҳоди шумо мекунем. Вақте мо ремон рафтем ҳар он чизе ки шумо мехоҳем мо охир ремон мекунем метиҳем. номрои даболои экран мебинед барои фигурни паталог, барои апделка, умуман барои ремонти дуруни хона дар ҳамин номро муроҷиат кунед. иншааллоҳ ки ҳамаша ҳал мекунем. баъд як чизи дигаре ногуфта намонад, мо заказҳоуна пешакӣ қабул мекунем, кадоме успед намекунем, мақсад бехафагӣ шавад. мо 3-4 заказа қабул мекунем, дига қабул намекунем то онҳоро буд кардана. ба ҳамин хотир кадоме успед намекунем, илтимос ака якдигар фаҳмӣ кунед, хафагӣ накунед, саростима набошед. иншааллоҳ ки ба навбат хонаҳотона ремонт карда рафтан мегирем. навороро паҳн кунед. иншааллоҳ кадоме ки нуждат дорад дар анам хеле ремонтҳо муроҷиат мекунам, мо иншоаллоҳ ки коршона ҳал мекунем. хулоса подписатсия кунед дар ҳамин канали, навори мебинед паделитсия кунед, роӣ кунед ба ёру дӯстотон штоби пурибад мепурсанд. ҳамира навоша хуб дастгирӣ кунед. иншоаллоҳ ки бо мебинем ки видеои ҷолибтар бурмадан мегирад. саломат бошед.